рубрикаи витамино дар бораи витамино гап задистем. Видеои навбатӣ дар бораи витамини А, Д, Е, К. Хеле добавка редка ягон ҷода ёфта мешавад. Хулоси гап жирорастворяемый витамини меган, витаминое ки қатъи равған ҳазм мешаванд ё обычно пеши хӯрок истифода бурда мешаванд. Дар инҷа витамин А, Д, Е, К комплекс витамин барои общее состояние организма нақз кардан, то есть инҷа питание барои пуста, чтоб состояние кожатон безеб нашава, инҷа витамин барои зрение, барои чашм, чтоб вақте ки ҳамин витамино дефицит мешаванд, баъд естественно сирё намераса и зрение одам паст мешава, ресурсош кам мешава. Хулоси гап и витамин Д дора. Витамин Д почти ҳамаи системаи организмда положительно влият мекунад. Ана иммунитет сар карда, кожа, барои ҳазми калций. Вақте ки витамин Д шумо нормада неста, ҳамун калций ки шумо истеъмол мекунед, ай хӯрок, ай об, ай шир, мисол ай дигар чизо, ё просто ҳазм намешаванд. Барои ҳазм шудани калций бояд витамин Д организмда нормада бошад. Барои фаҳмидани нормаи витамин Д рафта анализ меспорен дар любой лабораторие ки дар хумон ҳастанд, ай дастон хун мегиранд, 5 минута коре и шумо общий объёми витамин Д-ра дар организмтон мебинед. Витамин истифода мебарен, чӣ фоида метиҳад шумода? Дар инҷа дар як таблеткаш 2500 витамин Д, единица витамин Д. Суточная норма витамин Д примерно 4-5 ҳазор единица. Среднее значение, одам зависит мекунад, одами 60-70 кило примерно ҳамқадар истифода мебаранд. Плюс то, что инаи дигар витаминои ки қатъиш ҳастанд, витамин А, витамин Е, витамин К, ё ҳазми витамин Д-ра зиёд мекунад. Вақте ки шумо отдельно витамин Д мегиред, 5000, 10000, 20000 единицага мефурӯшанд. Не факт то, что вай хушрӯ ҳазм мешавад. Барои ҳазм шудани витамин Д вайда инаи витаминои дига ҳам дар кора ки дар ин ҷорун ҳастанд. Хулоси гап иммунитетон бақувват мешавад, состояние кожатон зуд мешавад, мӯи сар, пӯст, микрофлора кишечниктон нақз мешавад. Агар ягон дамиш дошта бошед, мегзара мерава. Саломатитон ҳарин миллион мешавад. Бигем баъд хобтон нақз мешавад. Хеле добавка редка ягон ҷода ёфта мешавад. Дар магазини мо ҳастаем. Мо Instagram онлайн магазин мо дар таги видео отметид мекунем. Шумо метавонед будурен заказ кунед. Тарзи истифодабарӣ именно ҳамин витамин 2 таблетка пешаи завтрак, то есть пешаи хӯрок, сразу пешаи хӯрок ё ки дар вақти хӯрок истифода мебарен и результати хуб метиҳад. 200 таблетка дора, 100 рӯз мебара. Агар дута истифода барен 100 рӯз мебарад, где-то 3 моҳ зиёд. Ранге ки дигар витамино передозировка карден, дилтон мешӯра, ягон хел аллергия метиҳад, шикамтон мерава, сартон дард мекунад. То есть ҳам хеле ягон побочный эффект дора. Леки чизора хулоси гап сумон гуфти гапҳо истифода бурдан дар кора ки побочный эффект натиҳад. Бо касе ягон саволи дига дошта боша, метавонед дар комментария нависед. Мо дар саволои интересни ҷавоб метиҳем. Ногуфта намона, канала дастгирӣ кунед. Чизе ки мо мекунем барои пешравии шумо. Ранге ки дар дигар видео гуфтем, мо як камера гирифтаем барои бо видеомон зудтару сифатиш баланд омадан. Камера таги 25000 сомона. Касе чизе метавонад кӯмак кунад. Мо як кошелёкӣ мекунем, дар таг мемонем номерои кошелёк. Касе чизе дастгирӣ карда метавонад, мо миннатдор мешем барои пешравии канал. Уфтода микора кунем, мардум дастгирӣ мекунад.